оиша духтари калонии рамазон қодиров раҳбари чеченистон вазири фарҳанги ин кишвар таъин шудааст. дар ин бора раиси парлумони чеченистон муҳаммад довудов дар инстаграм хабар дод. вай 8 октябр навишт ки аз номи худ ва аз номи вакилони парлумон ҷияни азизам оиша қодироваро ба муносибати вазири фарҳанги чеченистон таъин шуданаш самимона табрик мегӯям. оиша қодироваи 22 сола аз моҳи сентябри соли 2020 дар мансаби муовини вазири фарҳанг кор мекард. аз ин пеш мудири хонаи муди фирдавс буд. намоиши либосҳояш дар париж, дубай, москав ва грозни баргузор шудааст. хадича духтари 21 солаи рамазон қодиров мудири шӯъбаи таълими томактабии ҳукумати грозни пойтахти чеченистон аст. хасмуҳаммад қодиров бародари 30 солаи раҳбари чеченистон моҳи марти имсол шаҳрдори грозни таъин шуд. сарвазири русия михаил мишустин моҳи феврали соли 2020 амакбачаи қодиров адис бойсултоновро муовини вазири варзиши русия таъин кард. дар умум тибқи маълумоти кавказ реалӣ тақрибан 100 хишованди қодиров дар вақтҳои гуногун ва дар вазифаҳои гуногуни давлатӣ кор карданду мекунанд. қодировро барои чунин рафтораш борҳо танқид намуданд, вале ӯ моҳи марти имсол дар посух гуфт ки ин маро бисёр ба ташвиш намеорад.